салом алайкум дӯстон, барои шумо якчанд секретҳои пиндодоро мегӯям, ки бояд ҳатман бинед. То охир тамошо кунед. Дарони пиндодо медароем. баъзеҳо савол медиҳанд, ки мо молҳои брендиро аз куҷо ёбем. барои мо дар ҳамин халтача медароем. нигоҳ кунед, дар ҳар як маҳсулот иероглифҳои сиёҳ аст. ин маънои ира нишон медиҳад, ки молҳои брендӣ аст. аз ин ҷо мо метавонем, ки молҳои брендиро ёбем. ҳайҷа баромада дар главни программа медароем. тарафи дасти рост мекашем. дар чорум иероглифш медароем. нигоҳ кунед, дар чорумаш ки дар омадем. дар ҳамиҷа медароем. инҷа маҳсулотҳое ҳастанд, ки хариди бисёр дорад, одамо бисёр хариданашон. тавсия медиҳам ин программа, ки шумо ҳам метавонед, ки аз ин маҳсулотҳо харидорӣ кунед. бо айҷа мебароем. дар дуюмаш медароем. дар инҷа ҳама хел молҳое ки серхарид ҳастанд, серхаридор ҳастанд ва шумо тавсия медиҳад, ки шумо ҳам метавонед, ки аз ин ҷо харид кунед. ҳатман пеш аз харид ҳатман отзивиро бинед. мисол мо мехоҳем, ки чизе ки заказ кунем аз чанд магазин дида баъдан заказ кунем, нархашро, сифаташро дида. барои ҳамин як чизе ки маъқуламо медароем ҳамида. дар сеюмаш меҷиқем. каме интизор мешавем. программа барои мо ҳамин намуд чиза аз чанд магазинҳо нишон медиҳад, ки шумо интихоб карда баъдан заказ кунед. видео маъқул шуда бошад, подписатсия ва лайка монда ба дигарон равон кунед. барои курс ба телеграм ё ватсап нависед.